президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон гуфт талабот ба захираҳои об дар саросари ҷаҳон то рафта афзоиш меёбад ва ин ҳолат боиси ба вуҷуд омадани муносибатҳои нигаронкунанда миёни соҳаҳои иқтисодиёт мегардад. Рӯзи 22 март зимни суханронӣ дар ҷаласаи марбут ба оғози 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар Нью-Йорк, президенти Тоҷикистон гуфт шиддати рақобат барои манобеъи об дар шароити камбуди он метавонад ҳатто дар дохили як кишвар боиси паёмадҳои манфӣ гардад. Эмомалӣ Раҳмон дар суханронии худ ба мудирияти дуруст ва пайдо кардани роҳҳалҳои муассиру корсӯзи тақсими захираҳои об таъкид кард. Вай бори дигар ёдовар шуд ки Тоҷикистон ба унвони кишвари захираҳои об дар давоми чандин даҳсолаи асри 20 аз беш аз 1000 пирях тақрибан 30%-ашро аз даст дод. Обшавӣ бо сурати пиряхҳоро донишмандон ба ҷараёни гармоиши иқлим рабт медиҳанд. Ба гуфтаи президент, танҳо пиряхи бузургтарини қитъавии Фечинка дар ин муддат ба андозаи 1 километр хурд шуда, масоҳати он то 11 километри мураббаъ кам гардид ва ҳаҷми яхи худро беш аз 2 километри мукабб аз даст дод. вазъи ба амал омада хатари обхезиву офатҳои табииро сол то сол афзоиш медиҳад. Ба унвони намунаи мусбати кор дар самти мудирияти об, президенти Тоҷикистон ба ҳамкории наздики давлат ва бахши хусусӣ ишора кард ва гуфт Тоҷикистон дар 15 соли ахир барои ҳалли масоили дастрасӣ ба обу беҳдошт қариб $1 миллиард амрикоӣ сарф кардааст. Дар натиҷа ҳукумат дар 5 соли ахир дастрасии тақрибан 1,2 миллион нафарро ба оби ошомиданӣ босифат ва 600 000 нафарро ба оби ошомиданӣ бехатар таъмин гардонид. Бар тибқи таҳқиқоти ЮНИСЕФ, дафтари Созмони милали Муттаҳид дар умури кӯдакон ки чанд соли пеш анҷом шудааст, беш аз 40% Тоҷикистон ба оби поки ошомиданӣ дастрасӣ надоранд. 22 март дар бинои Созмони милали Муттаҳид иҷлосияи 72-юми маҷмаи кулли Созмони милали Муттаҳид ба муносибати оғози 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 баргузор шуд ки ташаббускори он президенти Тоҷикистон аст.